салом алайкум дӯстони азиз. Дарси шашуми мо линкҳо дар забони html. Чӣ тавре ки маълум аст, линкҳо дар забони html бисёр муҳим мебошанд. Линкҳоро мо дар саҳифабандӣ, саҳифагузарӣ, менюҳо, расмҳо, ҳуҷҷатҳо, файлҳо ва гайра истифода мебарем ва сомонаҳои лозимаро тавассути линк пайваст мекунем. Барои сохтани линк мо аз теги a истифода мебарем. Дохили ҳамон папкаамон мешавем ва ҳуҷҷати вебамонро бо таҳриргари матнии Notepad++ мекушоем. тегҳои дарси гузаштаро то инҷо пок мекунем ва дар дохили теги h1 менависем. линкҳо дар забони html. ба сатри дигар мегузарем ва теги a-ро мекушоем, боз мебандем ва дохили ин тег бошад гузаштан ба сомонаи таронаборон ҷой медиҳем, ҳуҷҷатамонро сабт мекунем ва бо мурургари Google Chrome ҳуҷҷатамонро мекушоем. чӣ тавре ки мебинед, он матни дохили теги a қарор додаи мо ба мисли ҳамон матнҳои пештара оддӣ аст, сода аст ва болояш мушро барем, ягон тағйирот, ягон мисол клик карда намешавад. Барои чӣ? Барои сохтани ҳар линк мо бояд ба ду масъалаи асосӣ риоя кунем. Масъалаи якум бошад тег ва муҳтавои он. чӣ тавре ки мебинед, ин тег аст ва ин матни дохилбудааш муҳтавояш мебошад. чӣ хеле ки мебинед. масъалаи дуюм бошад хусусияте ки танҳо барои теги a офарида шудааст ва қимати он. ҳатман қиматашро дуруст нависед, хоҳ суроғаи дигар сомона бошад, хоҳ расм, суруд файл ва гайра. мо барои гузаштан ба дигар саҳифа ё сомона аз хусусияти href истифода мебарем. чӣ хеле ки мебинед, баъд аз номи тег як ҷой мегузорем ва хусусияти href-ро менависем. чӣ хеле ки мебинед, хусусияти href нависонда шуд. агар мо ҳуҷҷатамонро сабт кунему бо мурургари Google Chrome кушоем, чӣ хеле ки мебинед, линки мо омода шуд. аммо агар мо болои ин пахш кунем, ба ягон саҳифа намегузарад агар болояш мо клик кунем. барои чӣ? барои он ки мо қиматашро нагузоштаем. барои гузоштани қимат ҳатман номи дурусти ҳамон сомона ё ин ки файлро ҳатман дуруст нависед, то ба хатогӣ рух надиҳед. қиматашро гузоштем http://2.2.tj. ҳатман http-ро нависед, фаромӯш накунед. агар мо инро нанависем, ин суроғаи гузошташудаи мо кор намекунад. сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи обновидро пахш ки кардем. агар мо болои ин пахш кунем, чӣ хеле ки мебинед, ба сомонаи таронаборон равона ё ҳидоят шуд. яъне вазифаи хусусияти href мушаххас гардонидани суроға мебошад, яъне ба ҳамон суроғае ки мо дар қимати хусусияти href мегузорем. истифодабаранда агар болои он линк зер кунад, онро равона ё ҳидоят мекунад ба ҳамон суроғаи гузошташудаи мо ва боз метавонед ба ҷои ин суроға шумо суроғаи дилхоҳ файлатонро дохил кунед. мо дохили ҳамон папкаамон мешавем ва дохили папкаамон як папкае бо номи doc месозему. дар дохилаш бошад як файл, як ҳуҷҷати wordро дохил мекунем ва номашро ҳатман бо ҳарфҳои лотинӣ нависем, бисёр хуб мешавад. система мисол мо менависем. ҳуҷҷатамон дар ин ҷо дар дохили ин папкаи doc аст ва ба таҳриргари матнӣ меравему. дар ҷои ин суроға мо аввал он ҳуҷҷати ворди мо дар дохили ин папка аст, doc. баъд аз ин як то хати каҷ номи ин ҳуҷҷати вордамонро менависем. баъд аз хати каҷе ки мо ҳоло гузоштем, система
نقطه docs. حتما قسم اضافه‌گیش رو فراموش نکنید. گرفتنی اونجا تمام رو ثبت کنیم و برگردیم با مرورگر. تگمه ابنویس رو پخش کنیم. چطوری که میبینید لینکی ما آماده شد. اگر ما بالا این پخش کنیم آن حجت ما با طرز خودکار ثبت میگردد. چطوری که میبینید اینی حال لینکی ما کار کرد، یعنی به مشکلی کار کرد. و اگر باز ما داخل همین پاپکامون، داخل پاپکای وبمون این حجت وبمون رو یک تا نسخه برداری کرده و پیج دو نویسیم و در داخل تگ H1 صحیفه دو نویسیم و تگ A رو باشد قیمتش رو index.html گذاریم، محتوایش رو باشد حجتمون رو ثبت کنیم و داخل حجت index.html منشویم و در قیمت خصوصیت href page2.html نویسیم. چطوری که ما حالا یک حجت داخل همین پاپکا ساختیم، همین سراغه رو در این قیمت خصوصیت href میگذاریم و در محتوایش باشد می نویسیم گذاشتن با صحیفه دو. حجت همون رو ثبت کنیم و تگمه ابنویس رو پخش کنیم. چطوری که میبینید گذاشتن با صحیفه دو. اگر ما بالا این پخش کنیم در اینجا چه خیلی که میبینید page2.html با همون حجتی ساخته شده ما گذاشت و در اینجا صحیفه دو نویس. صحیفه دوی که ما داخل تگ H1 نویسانده بودیم و باز در اینجا گذاشتن به صحیفه اول. اگر ما بالای این پخش کنیم باز به همون حجت index.html ما میگذارد. چه خیلی که میبینید باز ما میتوانیم با همین تگ A خصوصیت دیگری رو هم همراه نماییم. بعد از خصوصیت href ما یک جا میگذاریم و خصوصیت تایتل رو داخل میکنیم. تایتل برابر ناخنک و در داخلش باشد صحیفه دو می نویسیم. اونجا همون رو ثبت میکنیم، برمیگردیم با مرورگر. تگمه ابنویس رو پخش کردیم. چه خیلی که میبینید یگان تغییرات نیست و موش رو ما بالای اون لینکی ساخته شده همون بریم. چه خیلی که میبینید در این روزانه همون متنی داخل قیمت خصوصیت تایتل بوده رو با ما با مثل پادکست یا با زبان انگلیسی تولتیپ میگوین نشان داد. از این خصوصیت هم برای لینک هایتان میتوانید استفاده ببرید. دوستان عزیز، حالا ما بالای هر لینکی ساخته همون پخش کنیم داخل همون بوکلت با همون سراغه گذاشته شده ما روانه می شود. چطوری که میبینید خصوصیت هست با نام تارگت. اگر ما از آن استفاده ببریم و قیمتش رو درست انتخاب کنیم، اگر ما بالای این لینکی ساخته شده همون پخش کنیم با طرز خودکار یک بوکلت میسازد و در دیگر بوکلت حجت همون رو میکشوید. برمیگردیم با تحریرگر متنی. بعد از خصوصیت تایتل یک جا میگذاریم و تارگت برابر در داخل ناخنک یعنی قیمتش رو اگر ما سلف گذاریم و حجت همون رو ثبت کنیم، برگردیم با مرورگر تگمه ابنویس رو پخش کنیم. چطوری که میبینید بالای لینک اگر ما پخش کنیم باز در همون وکلت کشوده شد. برای اون که با دیگر وکلت کشوده شود با تحریرگر برمیگردیم و قیمت خصوصیت تارگت رو عوض میکنیم. با جای این بلانک می نویسیم و حجت همون رو ثبت میکنیم. برمیگردیم با مرورگر تگمه ابنویس رو پخش کردیم
агар мо болои ин линк пахш кунем, саҳифаи аввали мо дар ин вукладка истодааст, аммо саҳифаи дуи мо дар дигар вукладка ба тарзи худкор кушода шуд. метавонед дар саҳифаҳои вебатон аз чунин хусусиятҳо истифода бибаред. боз метавонед барои поштаи электронӣ линк созем. ба таҳриргар бармегардем. дар дигар сатр як линк месозем. агар ман дар ин ҷо суроғаи поштаи электрониамро диҳам, дар муҳтавояш суроғаи поштаи электронӣ нависему, ҳуҷҷатамонро сабт кунем. биёед дӯстон, ин линкамонро дохили теги пи қарор медиҳем, барои он ки дар дигар сатр дар мурургар намоиш дода шавад. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнениро пахш кардем. чӣ хеле ки мебинед, линки мо омода шуд. агар мо болои ин пахш кунем, хато намоиш дод, чунки ин суроғаи манро ё ба мисли ягон файл, ягон саҳифа мехонад. аммо дар дохили папкаи веби ман чунин файл ё ҳуҷҷат нест. чӣ бояд кард? бармегардем. пеш аз суроғаи электронӣ мо майл ту менависему, ду нуқтаро мегузорем, сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш кардем. болои он суроғаи гузошташудаамон пахш мекунем. агар пахш кунем, чӣ тавре ки мебинед, линки мо омода аст. шумо барои поштаи электронӣ барномаҳое ҳаст, метавонед аз интернет ба худ гиред ва насб кунеду поштаатонро ба он барнома ҳамроҳ кунед ва дар он ҳолат бемушкилӣ чунин равзана кушода намешаваду ҳамон барномае ки поштаи электронии шумо ба он ҳамроҳ карда шудааст, ҳамон кушода мешаваду ба ҳамин суроғае ки ман дар ин ҷо гузоштам, ба ҳамон шумо метавонед аз номи худатон дилхоҳ мактубро бифиристед. ихтиёр дар дасти шумост. метавонед аз чунин линк истифода бибаред ё набаред барои суроғаи электрониятон. дӯстони азиз, доир бо як тарзи дигари линкгузорӣ суҳбат ва кор мекунем. баъд дарси линкҳо ба анҷом мерасад. акнун дар мавриди линкҳо дар дохили саҳифа суҳбат ва кор мекунем. бармегардем ба мурургар, ин линкҳои гузоштаамонро пок мекунем ва аз нав линк месозем. ва ман ростӣ якчанд мавзӯъро нусхабардорӣ карда пешакӣ тайёр кардам. метавонед қиматашро систем гузоред ва муҳтавояшро бошад системаи оператсионӣ. ҳатман пеш аз систем як панҷараро ҳамроҳ кунед ва дар сатри дигар ин мавзӯъро нусхабардорӣ карда дар дигар сатр мегузорем. як қисми инро ҳам линк мегузорем. теги a-ро мекушоем. хусусияташро бошад аз хусусияти name истифода мебарем. баъд дар ин ҷо бошад system менависем, боз тегамонро мебандем ва ин муҳтавояшро бошад нусхабардорӣ карда дар ин ҷо мегузорем. биёед хубтараш теги a-амонро дохили теги p қарор медиҳем. ва боз дар дигар сатр боз мавзӯъ менависем. ин ки болои амонро бошад дохили теги p қарор медиҳам. ин линкамро нусхабардорӣ карда дар дигар сатр мегузорам ва мавзӯи дуюмамро бошад Windows мегузорам. муҳтавояшро бошад, яъне мавзӯяшро бошад системаҳои оператсионӣ ва боқимондаашро бошад нусхабардорӣ карда то
мавзӯи файлҳо дар ин ҷо мегузорам. барои ин мавзӯамон линки болоро нусхабардорӣ карда дар ин ҷо мегузорем. ҳатман муҳтавояшро дуруст нависем барои фаҳмидан ва он қимате ки мо дар ин ҷо гузоштем, яъне Windows, ҳатман дар ин мавзӯи дуюмо ҳам менависем. ва мавзӯи сеюмамон бошад файлҳо ва папкаҳо нусхабардорӣ карда дар ин ҷо мегузорем. ва сарлавҳаашро бошад мегузорем. дар сатри дигар бошад пурра мавзӯамонро нусхабардорӣ карда дар ин ҷо мегузорем. линки болоро нусхабардорӣ карда дар болои ин мавзӯъ мегузорем. қимати линки сеюмамонро бошад дар ин ҷо мегузорем ва муҳтавояшро бошад дар ин ҷо мегузорем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш мекунем. линкҳои мо омода шуд. агар мо болои линки якумамон системаҳои оператсионӣ пахш кунем, моро равона мекунад ба ҳамон мавзӯе ки дар дохили саҳифа мо ҷой дода будем. танҳо дар дохили ҳамон саҳифа мо ба дигар линк мегузарем. агар мо болои мавзӯи дуюм пахш кунем, системаи оператсионии Windows, ҳамон системаи оператсионии Windows-ро ба мо пешниҳод кард дар дохили ҳамон саҳифа. агар мо болои линки файлҳо ва папкаҳо пахш кунем, моро дар дохили ҳамон саҳифа ба ҳамон мавзӯъ равона кард. ва барои боло рафтан бовар кунед хела боло меравем. ва боз метавонем дар сатри дигар дохили теги P як суроғаи дигарро кушоем ва дохили теги A бошад хусусияти href баробарӣ. дар ин ҷо панҷара мегузорем. аз аввал номашро ба боло гузаштан ба боло ба аввал бармегардем. ин теги h1 ки мо дорем, як линки дигар дар ин ҷо мекушоем. аз хусусияти name истифода мебарем ва дар ин ҷо он қимате ки дар ҳои поён мо гузоштем нусхабардорӣ карда боз ба боло дар қимати name мегузорем ва ҳуҷҷатамонро сабт мекунем. бубахшед, теги A-ро ман маҳкам накардам. ва ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо як суроғаи дигар гузошта шуд. агар мо болои ин пахш кунем, ба тарзи худкор моро боз ба боло равона мекунад, ба аввали саҳифа ҳидоят мекунад. метавонед дар саҳифаҳои вебатон аз чунин линкҳо ва хусусиятҳое ки шумо дар рафти кор дидед бемалол, бе ягон монеа, бе мушкилӣ истифода мебаред. дӯстони азиз, ин буд дарси шашуми мо, линкҳо дар забони HTML. дарси ҳафтуми мо кор бо расмҳо дар забони HTML мебошад. то дарси ҳафтум дар паноҳи худо бошед.